давидан як тарзи ҳаракати босуръат. дар мисри қадим, ошур ва юнони қадим чун воситаи тарбияи ҳарбиён, бурдани маълумот ва ғайра истифода мешуд. давидан яке аз воситаҳои тарбияи ҷисмонӣ буда мушакҳоро бо қувват ва дилро қавӣ ва ҳаракати хунро беҳтар мегардонад. давидан махсусан баъди меҳнати фикрӣ як нав истироҳати хуб аст. дар ҳар шароит хона, кӯча, стадион, беша ва ғайра бо давидан машғул метавон шуд. ҳангоми дар хона машқ кардан аз 3 то 5 дақиқа ба зери по гилемча партофта тирезаро кушода намоед. дар хона машқ кардан рагу пойҳоро мустаҳкам карда барои дар кӯча давидан имконият ба вуҷуд меорад. вақти давидан дастонро аз оринҷ қатъ карда пешу қафо ҳаракат бояд дод. ҳангоми дар кӯча давидан зонуҳоро баланд набардошта аввал нӯги пой ва сони пошнаи пойро ба замин гузоштан лозим аст. ба давидан қатъи назар аз ҷинс ва сину сол, танҳо ё ҳамроҳи дигарон машғул метавон шуд. пеш аз машғулият ҳатман бо духтур маслиҳат бояд кард. бо либоси варзишӣ ва шипак ё кеди давидан беҳтар аст. пойафзор бояд як андоза калон бошад барои патак кардан ё пӯшидани ҷуроби пашмин. шитоб намудан лозим нест. аввал бештар роҳ рафтан сони давидан дар кор ва баръакс. одатан ҳафтае аз 3 то 5 маротиба аз 15 то 30 дақиқа давидан тавсия мешавад.